одами бой ай камбағал чӣ фарқият мекунад? Бой ин маънои вай надорад ки вай пул дораву камбағал пул надора, камбағалай не. бой аз рӯи ақлрониву характер, камбағалӣ аз рӯи ақлрониву характера мешавад. камбағалҳо бисёр ношукрӣ мекунанд, ғайбат мекунанд, сериал тамошо мекунанд, дар бораи як кас гап мезананд, дар бораи ҳамсоя гап мезананд, барои малеши проблема ҷанг мекунанд, дар троллейбус бишинанд ҷанг мекунанд, дар автобус бишинанд ҷанг мекунанд. Абой чӣ кор мекунад? Барои ин вақт надорад, кӯшиш мекунад ки ҳар як минуту соати зиндагиша пурмазмун гузаронад, дар роҳи пулкоркунӣ, садақакунӣ, хайркунӣ гузаронад. интихоб дар дасти шумост. Кадом роҳша интихоб мекунед? ҳама одамое ки кор намекунед, фақат мешинед комментариҳои бад менависен. Шӯи ту куҷо шид, шӯи ту наёмад, шӯи ту биромад рафт, соҳибаш омад шуша бурд. Инам хали гуфта мешинед. Ама вақти комментариҳои шуморо хонда надорам. ҳар як дақиқаву секунду сонияи зиндагоним кор кардастам ки ояндама обод кунам.